салом бонувони азиз, молу маҳсулоти ширкати Фаберликро ба шумо бонувони азиз тавсия метиҳем. Сифати аъло ва бо нархи дастрас. ҳамчунин бонувоне ки мехоҳанд дар хона нишаста маблағ ба даст биёранд, фурсати хуб аст барои шумо. шумо метавонед дар хона нишаста бо тариқи телефон заказ бигиред ва маблағ ба даст биёред. агар шумо аъзо нашида аз молу маҳсулоти ширкати Фаберлик харидорӣ кунед, ба шумо 26% скидка мекунанд. марҳамат, фурсатро аз даст натиҳед. ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влоги мо сар мешавад аз субҳона. имрӯз барои субҳоная ман оладушки пухтам. дадам беҳад нағз мебина хати кӯдако бо сметана қати аҷоибот мешавад. чанд вақт буд пухту паз накарда истодам, фақат тухму сосиска қатифон нишон мекардам. барои ҳамин ин саҳар барвақт соати 14 хестам, барои наздикони худ субҳона омода кардам. даиҷа боша мондаги оладушкиёрам пухтам гирифтам. инак мерем мо субҳона мекунем. мо дар иштиёи таом, касоне ки субҳона карда истанд шумодам ҳамчунин. ина мо имрӯз бо оилавӣ ба сари документҳои дадам рафтаистем. ина чангора бинем чӣ хеле раҳай. ина ганҷинаҷон. ина ин раҳои моҳай беҳад чанг. ина ин ганҷинаҷон бо любит не любит. ина ҳама хеле раҳои мо безеб. ина ман барои ҳамин ин раҳқати раҳ намегаштаму иҷа қарибтараене ки мода чанги бад усу поён мерафтем. имрӯз ӯ параи раҳ мегзарем, барои ҳамин и пара омадем. барвақтам боша коргаро кора сар кардем. ҳама иҷо чанг. муҳаммад, ассалом. муҳаммаду ганҷинаву дадам қати бо документини омада истем. перевод паспорт. безори ҳамин документ шидам. кай ай ҳамин документҳо халос мехӯрда бошам. киҷо медаве? гӯё ҳамин бача ягон корда дер монда иста бошам. ҳамин хемедава мегӯй ки раҳам медониста бошам. э бача киҷо медрои мозику нишонте? ганҷина ассалом нагуфтику? не качели нест бачам. качели барои муҳаммадҷон қатъиян ман аст. ҳа муҳаммад ва мумкин нест качели. инай дута давида мераванд. чия ганҷина рафтӣ? бо хоҳиши як хоҳарҷон мо барои фатира ин анами маргарина истифода бурдам. беҳад варақини хушромад дар светофор астай. ана ай ҳама арзонша мегирин, ҳами қаварақин меояд ки қиматош кати карда бо хеле варақини хушрӯ наёмада буд. барои пухтупаз ман фақат ай ҳами арзонош мегирам. беҳад зурай. даиҷа хела йогурто овардиам. инам хеле сирора нағз мебинад бачаҳо кӯдакон. даиҷа бо ина таплёни чиам будай? руған. хай ира нагирифтум ягон бороли. чиай бача? помидор килош 72 рубл будай. ана болгарский перец 157. капуста 24 рублай тамом шидай. даиҷа ина дега бинен 8 литр будай. 1075 рубл. кошки ай ҳамиҳо мегирифтам. ба фикри материалаш зурайда. кошки намеовардам ай тоҷикистон. ира бинай чихи хушрӯ. беҳад махқул май ай ҳами якта урзу дорум оли.
тамом нашава мегирем насиб бошад. Ина ин сковородка антипригарни будай 1042 рубл. На ин ковшин даҳанакдор 284 рубл. Ин сковородкара ҳуҷ када намешава. Ами каваз бинай 473 рубл. На ин сковородкаи калонтар 1097 рубл будай. Бо ина иш 231 рубл. Сар букан будай. Беҳад ами шпроти нағз мебинам, якта мегирам барои хидмат нон қатӣ хӯрданша 38 рубл будай. Ами кексо 85 рубл будем. Хела харид кардем моам бо мардакамай дига магазин овардай. Худо баракат штия ки амиқа оила шидем, моам оилаи ду касак будем. Иққа харид намекардем. И боби мо шапаракай чӣ мегӣ? Ҳам хеле қабидаистай. Ҷам дорада чиш банкада. Барои чӣ бошам? Ина Муҳаммадҷон бобиша тамошо дорад. Муҳаммадҷон камтар кепката вардор бача. Ки омад бача? Ина иш как всегда рамашкои дасташ қачи рафтаиста. Ина ози рост вана медроем, поотна ов мешапем, ба боло меброем. Поотон пири хок шидай. Ина хай худора шукр мекунем ҳамеш дамак. Хокай покай ки майлаш бачам. Беплай ҷои зистмон ҳозирашда мудами қаёрдам. То вақти мактаби духтар ма инҷа меистем. духтар ма гуфтам ки бриҷада вардор ки чанг нашава. дада ма бо дига қишлоқи дигарӣ роӣ кардем барои документоша. ана гуфтем ки рафтем СНИЛС пенсионный фонд. уҷада гуфтем ки место рождения Таҷикистон нависондаи. дадаи ман Тоҷикистон не Қазоқистон. мега паспорт да ана гражданство нависондагии паспорти заграни мода. гуфтам да ҳеҷ ҷош место рождения нависондагӣ нестай. ба гирифт гуфт ки ягон чиш наменависем. гуфт ҳами хел метиён. гуфт место рождениера холи монда камхе дод. ба дада ма гуфтам ки хай дада ака налогови худтон равен. худтон рафта гуфтам бигем ҳамира исправит каратия. дина рафтак рости дадам хеле нашати документ беҳад сустай. барои ҳамин имрӯз қатиш рафтам. и гудако қати гудако ҳами қағам метиян мегум пешам қати раҳ бигарден медаван. ина охи и беадаби ёра бинед. шавҳарам бечора хай кордай ки гудакора монда бирам. барои ҳамин маҷбур ҳар душуна мегардонем ака. ин раҳмон ҳамин қаш хубай ки хеле ҷоҳои соя дора. саҳари рафтагии мо офтобай раҳ гашта намешава ҳозӣ. барои ҳамин ин раҳи поён қатӣ омадем. имрӯз хостем бо ҳамроҳи кӯдако дӯстони азиз кекс тайёр мекунем. ина двайнои қолабора бировардем. барои кекси мо чӣ даркор аст? 250 грамм орд ана мавиз бо хоҳиши худтон. агар дошта бошен медозен, надошта бошен не. ванилни сахар 1 пачка разрыхитель, баъд сахарная пудра хаим барои болош, 150 грамм шакар, 5 қошиқи калон шир, 150 грамм маскаи овкардагӣ ва 3 дона тухм. ина ҳамин чизо даркорай дӯстони азиз. биен бо ҳамроҳи шумо имрӯз кекс тайёр мекунем.
ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين، خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين، بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج